салому алейкум апайшаҳло ва кулли подписчикҳову мухлисони канали апайшаҳло. Айни замон ман як навори давомнокияш бисёр хурдакакро махсус барои канали апайшаҳло омода кардам ва имрӯз мо манту мепазем. Мантуи кадугӣ, хамир ё ин ки золаи мантуро аллакай гирифтем ва бо ана ҳамин тарз калон калон буридем, чунки мантуҳои мо бояд калон шавад ва аз ин хотир золаро калон калон буридем. ва бовар кунед, таъми хуши каду бисёр ҳам ширин аст, болаззат аст, бомазза аст. Мантуҳоро печонда дар мантуқазон гузоштем. аллакай мантуи мо пух, бовар кунед, як бӯи хуши каду хонаро фаро гирифта, бисёр бӯи бомаззат дорад. мантуи мо аллакай омода шуд, тайёр шуд ва вақте ки дар хона манту омода мекунед, бовар кунед, як кайфияти дигар дорад. мантуҳои мо аллакай омода шуд ва онро бо чакаи хонагӣ тановул мекунем. ана ин аст мантуи хонагӣ бо лаззату бо маззаи сир каду, сир чакаи хонагӣ. иштиёи таом.